дар тӯли 2 ҳафтаи охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори видеоӣ аз Туркистони Шарқӣ истило шуда паҳн шудааст, ки дар он чӣ гуна мақомоти Чин уйғурҳо ва ҷавонони дигар миллатҳои мусулмонони туркзабонро ба ҳайси як ғулом истифода мекунад нашр шудааст, то ин ки ба рушди иқтисоди Чин, ки пас аз фурӯравӣ аз сабаби коронавирус такон бубахшанд. дар ин бора маҷаллаи Bitter Winter, ки мушкилоти ҳуқуқи инсон ва ҳуқуқҳои динии онҳо дар Чинро дар бар мегирад, иттилоъ медиҳад. тибқи иттилои Идел Реалия бо истинод ба хабарнигори радиои Осиёи Озод Алим Сейтов, муҳоҷирати оммавии ҷавонони ин вилоят ба амалияи густарда дар Хитой баста шудани маҳаллаҳои аҳолинишин бо сабаби коронавирус, вақте ба дигар хитоиҳо иҷозати тарк кардани манзилашон дода нашудааст, рост омад. ин наворҳо дар замоне пайдо шуданд, ки коронавирус дар Чин ва дигар саросари ҷаҳон паҳн шуд ва ҳоло ки аксари ширкатҳои чинӣ баста буданд ва касе кор намекард ва мо танҳо интиқоли оммавии коргарони уйғурро ба дигар қисматҳои Чин мушоҳида мекунем, қайд мекунад хабарнигор. қаблан донишкадаи сиёсати стратегии Австралия гузоришро дар бораи истифодаи уйғурҳо ва дигар мусулмонони Шинҷон ҳамчун қувваи ғуломӣ нашр карда буд. ҳукумати Чин ба интиқоли оммавии уйғурҳо ва намояндагони дигар ақалиятҳои қавмӣ аз Шинҷон ба корхонаҳо дар саросари кишвар мусоидат кардааст. дар шароите ки меҳнати маҷбуриро талаб мекунад, уйғурҳо дар фабрикаҳое кор мекунанд, ки як қисми занҷири таъминоти ҳадди ақал 83 бренди маъруфи ҷаҳонӣ дар технология, либос ва мошинсозиро дар бар мегирад, гуфта шудааст дар маъруза. ба гуфтаи муаллифони маъруза, дар солҳои 2017 ва 2019 беш аз 80 000 уйғур аз Шинҷон барои кор кардан дар фабрикаҳо дар саросари Чин интиқол дода шуданд ва баъзеи онҳо мустақиман аз лагерҳои аз нав тарбиядиҳии мусулмонон фиристода шуданд. ёдрас мекунем, ки тӯли чанд сол аст, ки мақомоти Чин сиёсати нобуд кардани уйғурҳоро дар қаламрави ишғолшудаи Туркистони Шарқӣ дар назди ҷомеаи ҷаҳонӣ пеш мебарад, дар ҳоле ки ҷомеаи байналмилалӣ барои пешгирии ҷиноятҳои мақомоти Чин ҳеҷ чорае намеандешад. Of their right to freedom of thought, conscience.